бекоям ба ҳар як шумоён дӯстон бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. рӯзи ҳар як шумо ба хайр ва шодӣ бошад дӯстони азиз. ва дар навори имрӯзаи мо декоративкаи ранга дар даруни хона палас диққати бародаро. инаи хонаро шпаклёвка задем, шкатури холӣ буд, шпаклёвка задем, тамом кем. ҳозир откосош беҳад безе будак. Откосоро гипс мезанем, болора барора хай задем, рост кем. ина откос ҳама тайёрай. ҳозир инами откосоро бояд гипс занем. баъд гипс задан мегзарем ба қисми откосоро шпаклёвка мекунем. ёро нав зем откос беҳад откосои безе буд. баъдан уголокҳои пластмассӣ мондем барои угли 90 додан. угли пластмассӣ, уголоки пластмассӣ ва урони мондем. ва баъдан бародаро неҷа малярни скотч задагием. ина 40 сантиметрай. ай скотч ба ай скотча 40 сантиметрай. паласа якам 40 сантиметрай. дуюмаш бародаро 30 сантиметрай. сеюмашам 40 сантиметрай. тагишам 40 бародаро. ва баъдан аминҷа декоративкаи паласатидор 3 свет қати меояд. бежви қати, сиёҳ қати, шоколадни қати меояд. ина ва круги хона. потолокаш фанери простоя. потолокшам рисунка мебуроем, краска мезанем. баъд краска занем рисунка мебуроем потолокшам. ина ҳозир чихели шумо ҷои истодаем, шпаклёвка задагием тамом. баъд шпаклёвка декоративка мезанем. бисёриҳо баъдан савол додагӣ буданд дар навораи пешина ки ҳамин шпаклёвкаша 1 слой задаги ё 2 слой. 2 слой задагием бародаро, чтобы сафеди пури хушбӯ биёяд. болиш 1 слой декоративкаро мезанем. ва баъдан навор мекунам дӯстон. пешкаши ҳар як шумо мегардонам, дастгирро фаромӯш накунед. касоне ки меҳмонед дар канали мо ҳатман обуна шед ва ҳамон лайка бимонед. фикрҳои худтона дар комментария ҳатман бинависед бародаро. ин навор буд пешаи ремонт. ина бародаро пони задем, декоративкаро тамом кардем. тарзи заданаша ба ӯ хотири навор кардагӣ нестам бародаро ки худам тоқа будам. ба ҳамин хотир худам тоқа задагием ира натонистам ки навор кунам. баъд сӯйкаам надоштам, сӯйкаро мону навор кунам. ҳозир айни ҳол қарор дорем бародаро дар ноҳияи вахш дар Қарған ремонт кардастем хонара. нол ремонт гирифтагием. ин краскаи кабути осмонӣ 1 слой задаге бо 1 слой дигаш мезанем. ин потолок абр меояд. рисункаи абр мемонем дар потолок. ба ҳамин хотир ва баъдан ина декоративкае ки задем паласати 3 светай. свети сиёҳ, бежви, шоколадни задагием. светои сиёҳ ина размери свети сиёҳ 30 сантиметрай бародаро. декоративкаи задаги 30 сантиметрай. бежви 50 сантиметр. шоколаднишам ишам 50 сантиметрай. ай таҳт тақсим кардагӣ боло давона шоколадни камтарак мемона. уҷа бо плинтус меяд задиш чанд қадаре бимона. ба ҳамин хотир болода буровардагишем. баъд потолокои амрон назадаги нестай. наиҷа нигоҳ кунем чанд қадар мемона. наиста нигоҳ кунем бо чанд қа паҳн мешавад. чанд қа дига мемона боло. ҳисоби нирони будани потолок стяжка хеле биромадак. бародаро дар ҳамин хона 5 хубча шпаклёвка расход шидагиай. ай свети шоколадни 6 дона колер, ай сиёҳам 6 дона, ай бежвиам 6 дона. 18 дона клей, 18 дона колер расход шидагиай. ва 3 қити клей пева. 3 қити клей пева, 5 дона малярни скотчи 2 сантиметра барои хат бировардан. ина скотчи малярни 2 сантиметра 5 дона дига расход шидагиай. ин хона шпаклёвка надошт. откосошам нитоб буд. вале дар навори пешина ҳастай чихел буд откосош. баъдан ина ремонт кардему. пони ремонтш кардем. ина хона тайёрай. ин ранги шоколадни декоративкаро ба инами тёркаи обични задагием бародаро. тавора тазида мерези. вақти рехти тёрка қати мегирам ки танаи девора ҳар ҷо мемонӣ. баъдан шпателкаи мекашӣ риж мекунӣ. вале бо ай болои ё дӯстон лаг меяд. ҳатман лаг мезанем, чтобы конкрет нашавад, моиш шавад. лаг ки зарҳал дабарид мекунем, болоида мезанем. лака ба компрессорча мезанем ё ки вале простои қатиам бизанем мешавад.
ва касоне дар мохи ремонтҳо маъқулай на номерҳо болои экран дар метавонанд занг бизананд ё ки дар WhatsApp бинависонанд ва бародаро ай ҳамат хоҳиш илтимос дар WhatsApp-ам ё ки имомда рӯи ҳам занг назанед ки ин рӯзо хиёл мекунем ва телефони шуморо намебардорум. Як кас ё ду кас занг мезанед, хеле бародаро ба камиш 40-50 то 100 нафара занг мезананд. Баъзе вақт 10-12 кас имо WhatsApp дар рӯи ҳам занг мезананд, телефоном ба худо мечаспад ва вообще сар кор гирифта намешавад. Ба ҳамин хотир ҳамат хоҳиш бародаро дар WhatsApp бинависонем беҳтарин мешавад. Чӣ савол, чӣ коре боша бо бинависонем ё дар номерон занг бизанем бародаро. Дар интернет занг назанем ки ба худо телефон мечаспад. Зангҳо рӯи ҳам мечаспад. ва касоне ки мехоҳен ремонт кардан, айбдаш намебурен, совет гирифтан мехоҳен, метавонед дар имо не дар WhatsApp бинависонед, тарзи коркардам мефаҳмонем намин номерҳои болои экран мондагида. ва касоне ки ҳамахе ремонт карданиен нашоти нарх наво суҳбат кардан мехоҳед, метавонед дар WhatsApp мо бинависонед, бо нашоти нарх наво суҳбат мекунем ё дар номерҳо занг бизанед. ина бародаро 5 қопча шпаклёвка қатӣ, 18 дона колер, 3 қити клей-пева қатӣ, баъдан я сателаки 2.5 кило ҳам мерава, хай 5 дона зарҳал. нигоҳ кунед чанд қадар ремонт чӣ хел ба зеб омадагия. Экономични расход қатӣ ремонт кардагие беҳтарин омадагиро бо пешбинии живой беҳтарин меояд. ва бисёриёт оли бо савол метавонед ки ҳамин полосиатёра калон ё майдатар монем намешавад. калон 1-10 сантиметр калон бимонӣ мешавад, 60 ба 30 ам бимонӣ мешавад, не ки 50 ба 20 мондагие мо беҳтарин омадагия. бисёр иҷода ма 50 ба 20 задагиам, метавонед 60 ба 20 ам бимонед. ва худованд ҳар яки шуморо нигаҳбон бошад. дӯстон, то навораи ояндаи Сафархон ТВ-ро дастгирро фаромӯш накунед. дӯстони азиз, ҳамон лайкҳои бобогиро бимонед, дар имо ва WhatsApp-тон ҳамин навораи моро поделиться кунед, беҳтарин мешавад. боқӣ сарбаланд хонаобод бошед. худованд нигаҳбонатон бошад.